20 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Маҳмадалӣ Қурбонови ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии Дурахшонро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки бинои нави Кӯдакистон дар доираи нақша чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тадбирҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар муҳлати 15 моҳ ҷавобгӯи талаботи меъмориву шаҳрсозӣ бунёд гардида барои 300 кӯдак пешбинӣ шудааст. муассисаи таҳсилоти томактабии Дурахшон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Неъматулло Ҳаитов бо тарҳи муосир ва харҷи 20 миллион сомонӣ бо сифати баланд сохта шуда дар вақти сохтмони он зиёда аз 100 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. ин бино барои насли оянда хизмат мекунад. миннатдории худамро баён мекунам ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳрамон муҳтарам Рустами Эмомалӣ. мо ҳамеша дастгирӣ мекунем, иқдом гирифтем ки як бинои томактабӣ 4 ошона ва таххонааш кати сохта ба истифода диҳем. дар оянда бо нақша дорем ки саҳми худро барои пешравӣ, барои ободонии ҳамин шаҳр гузорем. муассисаи тозабунёд аз 4 ошёна ва таҳхона иборат аст ва дар он барои инкишофи зеҳни кӯдакон, машғул шудани онҳо бо бозиҳои гуногуни шавқовар ва аз худ кардани донишҳои замонавӣ шароити хуб фароҳам оварда шудааст. ҳамаи ҳуҷраҳои таълимии боғча бо лавозимоти зарурӣ аз ҷумла мизу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои кӯдакона таъмин буда омӯзишу парасторӣ дар он бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. дар Кӯдакистони нав 24 парастор ва кормандони соҳаи педагогӣ ва 21 корманди маъмуриву техникӣ дар маҷмӯъ 45 нафар ба кор таъмин шудаанд. миннатдории худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ ва ба раиси шаҳр мерасонем ки соҳибкоронро ҳам дастгирӣ мекунанд ва соҳибкорон саҳми худро дар ободонии шаҳромон мегузоранд. дар ин Кӯдакистони навтаъсис мо ба ҷои кор таъмин шудем. бо истифода аз ин шароите ки ба мо фароҳам оварданд, кӯшиш мекунем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, меҳанпарастӣ тарбия намоем. тибқи лоиҳа дар ин муассиса барои 12 гурӯҳ шароити хуб аз ҷумла ҳуҷраҳои хоб, ҳаммом, ошхона, толорҳои варзишӣ, мусиқӣ, рақс, рассомӣ, толори варзишӣ ва майдончаи бозӣ барои кӯдакон фароҳам оварда шуда, он дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ барои кӯдакони хуштолаи замони истиқлол тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон номида шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба сифати корҳои иҷрошуда баҳои баланд дода масъулону омӯзгоронро барои тарбияи дурусти кӯдакон дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва босаводу донишманд гардонидани онҳо ҳидоят намуданд. мувофиқи нақшаи генералӣ дар кӯчаи Маҳмадалӣ Қурбонови ноҳияи Исмоили Сомонӣ биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ва марказҳои савдою хизматрасонӣ бо тарҳи муосир қомат афрохтааст ва бунёди Кӯдакистони замонавӣ дар ин ҷо барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврас замина мегузорад. бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани савияи дониши кӯдакон ва дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо теъдоди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар шаҳри Душанбе зиёд мешаванд. дар ин замина қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои бунёди 70 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ба имзо расида дар доираи он то охири ҳамин сол дар пойтахт 10 Кӯдакистони нав сохта ба истифода дода хоҳад шуд.